салому алайкум бародаро. имрӯз мо хостем тарзи пулкоркунӣ дар интернетро ба шумо нишон диҳем. Барои ин медурем дар Play Market. дар инҷо Adware Tab ба англиси менависем. Adware Adware Tab на мобильный заработок медурем. Мобильный заработок вот такое. Баъд открыто мекунем. Баъд установка кардам. Сразу дар шумо код мебирояд. ман ин кодро дар инҷо дохил мекунам. шумо метавонед ки ҳамон кодро зада соҳиби 5 рубл гардед ва дар нови медироед. дар инҷо заказҳо мебироянд. яъни шумо ман уже я ҳафта шуд қариб кор фаҳмидастам ин программаро. заказҳо моли заказ надорам. баъд шумо да мебироянд заказ метавонед приложенияро Play Market биёвед, программаро биёвед, скачатш кунед. дар даруни ҳамин программа дар омада онро открыто кунед. соҳиби пул мегардед. соҳиби чанд рубли нависагиай. баъд дуюм рӯзаҷа агар ҳуиш кунед соҳиби ҳамон чанд сум нависагиай ҳам хоҳ мегардед. агар форато ҳамон чени ҳамон як рӯз шамонда зушам мегирам. хай бародаро ин намита. бо дар инҷа метавонед заказҳои дигар хеле партнери заказ. инҷа заказҳои ҳархелае бо 28 рубл 4 рубл метавонед ки ҷа то шашам бузи аз скачат менӣ мегардад. то шашам чимерай соҳиби 28 рубл мегардид. хайда ҷа заказҳо бисёрай. шабат худо мефаҳмед. яъне ки дар телефони мобилӣ ё дар киви кошелек гуфтам мобил нист чиед. метавонед дар мобилни номеротон пахтед. метавонед дар киви кошелектон 47 рублҳо дар инҷа читон мебарад. хай бародаро программа осон аст. агар он чи натарсед бисёр программаи хуб аст барои кор кардан. хайда амони худо.